ассалому алейкум дӯстони азиз. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар 33 микрорайон ҷойгир мебошад. аз ин тараф фабрикаи ширин, дар инҷо райёсати бда, роҳ ба сӯи политехникум, дар инҷо худи 33 микрорайон ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. бисёри бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 6 ошшона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар цоколни этаж ҷойгир мебошад. дӯстони азиз, марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ ду хонага кардагианд бо масоҳати 55 метри квадратӣ дар цоколни этаж. худи бино аз 6 ошшона иборат мебошад. дӯстони азиз, хона бо таъмир аст, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад аз беғарзи мана амин яхдон. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат шурӯъ мекунем. инҷо даромадгоҳи хона мебошад. роҳ рав аст. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ошхона ва дар ин тараф ҳуҷратхона ва ҳаммом. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. хона дӯстони азиз дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. 33 микрорайон, дар наздикиаш ҳама чизҳои даркорӣ қарор дорад, аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо ва ғайра. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. ва ин бошад ошхона. дӯстони азиз, хона албатта ки бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. отоплениям дорад, батареё часпондагӣ. дар инҷо ҳуҷратхона ва дар инҷо бошад ҳаммом. ҳуҷратхона ва ҳаммом системаи вентилятсия доранд. нархи хона бошад 420 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом тиҷей барои маълумоти бештар зангзада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. хотир расон мекунем ки канали дом тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.